Ассалому алейкум ҳамватанони арҷуманд. ҳар як қонуншиканӣ бахсу содиршавии ҷиноят дар пайи худ ҳуқуқҳои поймолкунанда ва ҳиссиёти нороҳаткунанда дорад, ки метавонад ба рӯзгори осоиштаи мову шумо таъсири манфӣ расонад. нашри навбатӣ барномаи ахбори вазорати корҳои дохилиро аз фаъолияти кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар кишвар манзури шумо мегардонем. дар студия бо шумо мо Рухсор Таваллузода. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати барнома. ронанда суръатро баланд карду ба соҳили дарё чапа шуд. сеҳргари маккор ба даст афтод. ронандаи кирокаш қоидаи ҳаракати роҳро вайрон карду ба ҳалокат расид. ин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ.